нархи арз. бонки миллии тоҷикистон бо мақсади ҳисобгирӣ ва пардохтҳои гумрукӣ қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллии сомонӣ аз 28 июли соли 2022 муқаррар кард. тибқи нишондоди бонки миллии тоҷикистон имрӯз дар бозори арзи кишвар 100 рубли русӣ 16 сомониву 62 дирам арзиш дорад. арзиши евро бошад дар бозори арзи кишвар 100 евро баробари 1043 сомониву 17 дирам қимат дорад. арзиши доллари амрикоӣ дар бозори арзи тоҷикистон 100 доллар баробари 1026 сомониву 64 дирам мебошад. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои лондон асри дирӯз 1735 доллару 60 сент барои 1 унс таъин шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳарбушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои лондон 103 доллару 29 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳарбушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Нью Йорк 98 доллару 77 сент муомила шуд. рушди иқтисоди миллӣ дар тоҷикистон дар маҷмӯъ дар сатҳи 7.4% таъмин гардида, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 46.2 миллиард сомонӣ баробар шудааст. бино ба маълумоти ироашуда назди раис ҷумҳур дар ҷаласаи ҳукумати тоҷикистон дар моҳҳои январ-июни соли 2022 нақшаи даромади буҷетии давлатӣ дар сатҳи 102% иҷро шуда ба буҷет 15 миллиарду 100 миллион сомонӣ ворид шудааст. рушди иқтисоди миллӣ аз ҳисоби афзоиши истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 17.3%, кишоварзӣ 7.2%, маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ 2.5%, боркашонӣ 18.7%, хизматрасонии пулакӣ 12.8%, мусофиркашонӣ 11.1% ва гардиши савдои дохилӣ 8.6% таъмин гардидааст. дар нимсоли якуми соли 2022 сатҳи таваррум 4.1%-ро ташкил дод ки ин аз ҳисоби баландшавии нархи маҳсулоти озуқа 7% ва молҳои ғайри озуқа 2.3% ташаккул ёфтааст. дар маҷлиси ҳукумат таъкид гардид ки дар соли 2021 сатҳи даромаднокии аҳолӣ 23% боло рафтааст. дар ҳудуди ноҳияи Варзоб аз 15 корхонаи саноатии мавҷуд ҳамагӣ 2 корхона фаъолияти доимӣ доштаасту халос. даромади буҷа аз ҳисоби истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ нисбати соли гузашта 14 миллиону 700 сомонӣ кам аст ва ҳамагӣ 23.3%-ро ташкил медиҳад. ин дар ҳолест ки айни замон яке аз ҳадафҳои асосии стратегии кишвар рушди саноат эълон шудааст. гуфтанист ин маълумот дар нишасти матбуотии раиси ин ноҳия Маҳмадулло Шерализода ироа шуда, баъди ин Маҳмадулло Шерализода бо фармони президент аз вазифаи раиси ноҳия барканор шудааст. тоҷикистон воридоти дору ва маҳсулоти тиббиро афзоиш додааст. дар ин бора вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ хабар медиҳад. ба иттилои манбаъ, дар 6 моҳи соли 2022 ба ҷумҳурӣ ба маблағи 88.3 миллион доллар доруворӣ ва маҳсулоти тиббӣ ворид карда шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 32.5 миллион доллар зиёд аст. дар навбати худ тоҷикистон содироти доруро ба маблағи 62 миллион сомонӣ зиёд кардааст. дар 6 моҳ ба маблағи 76 миллиону 100 ҳазор сомонӣ маводи доруворӣ содир шудааст ки нисбат ба соли 2021 зиёд аст. дар нимсоли аввали соли ҷорӣ тавлиди орд дар корхонаҳои тоҷикистон 35% коҳиш ёфтааст. ин маълумот дар ҷаласаи ҳукумати тоҷикистон бо иштироки Эмомалӣ Раҳмон ироа шуд. бино ба иттилои хадамоти матбуотии раис ҷумҳур, дар ҷаласаи ҳукумат ба вазорати саноат ва технологияи нав ва ассотсиатсияи воридкунандагон ва коркардкунандагони ғалла ва маҳсулоти ғалладона супориш дода шуд ки ҷиҳати мунтазам ворид намудани гандум аз хориҷи кишвар инчунин чораҳои зарурӣ андешанд ки роҳҳои алтернативии воридоти онро пайдо кунанд. бино ба иттилои хадамоти матбуотии раис ҷумҳур, дар ҷаласаи ҳукумат ба вазорати саноат ва технологияҳои нав ва ассотсиатсияи воридкунандагон ва коркардкунандагони ғалла ва маҳсулоти ғалладона супориш дода шуд ки ҷиҳати мунтазам ворид намудани гандум аз хориҷи кишвар чораҳо андешанд, инчунин чораҳои зарурӣ андешанд ки роҳҳои алтернативии воридоти онро пайдо кунанд. гуфтанист нархи як халта орд дар кишвар ба 380 сомонӣ расидааст. ин дар ҳоле ки аввали сол 280 сомонӣ буд. тоҷикистон тақрибан пурра аз қазоқистон орд ва гандум ворид мекунад. дар ҳамин ҳол дар солҳои охир воридоти орд коҳиш ёфта, воридоти гандум баръакс афзоиш меёбад. ин ба ифтитоҳи корхонаҳои нави коркарди гандум дар тоҷикистон марбут аст ки феълан тақрибан 90% ниёзи кишвар ба ордро таъмин мекунанд.